Биё бирав, биё бирав, як каза аки чихли дил, як каза душман як дурӯғ. Хеле намедонам, дилам алӯ мегирам, хеле алӯ намедонам. Короче, 13 рӯзи дар инҷо меом, мешинам, духтарака мегӯм, ё номероша бигирам, ё номерош бутун нашидистам. Намедонам чӣ кунам, чӣ андеша кардам дар кор. Ана, аҳсан. Тез биёям, тез биёям. Ассалому чикари, дуне дуне мехоне, дуне дуне мехоне, дуне дуне мехоне, дуне дуне. Ана омада, ана омада, ана омада. Салом алейкум. Бахшиш, духтарака дидам, камкам шамоли безеба, гуфтам, ки ҳамҷора кор бигирем. Ҳарой сафед, марҳамат, марҳамат. Harmanım. Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa, yavaşça açıldı fermanı. Хунукира, зимистон, зимистон када ялақас мекуна, ях мекунӣ, гӯшакот ях мекунӣ. Хайне ки гӯшои ма тай тоқида хунукӣ намезанаша. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Созен, хубе? Мешава, раҳмат. Мегум, арӯбакашӣ қин неста? Қина ба қинеса, духтари хола, як гапҳое мезане, ки ҷонут мебари. Ягон кори осон нест дар дунё. Ба шумо зан надорен? Зан дорам, шукри худоӣ. Ба гулак надорен? Дорам, чорта бача дорам. Чорта бача? Ҳа. Бачаҳо чӣ кора? Лабай. Бачаҳо чӣ кора ҳа? Бачаҳои ман дуташ студентану яташ я сехда кор мекунад, сехи набота, қандай чамҷа кор мекунав, я тайдигаш дузда. Ятиш дузда? Эви, бай, ӯ дузда бизанен, ай хона сур кунен охи. Девонаи. Чӣ ба? Ҳоли зиндагии хонаро намо дузд пеш бурдаста. Уф, ина нигаҳ кард, ки ба дили худаш мардаки хона. Ӯ мардаки хона мерафт, як ҷо кор мекард, як ҷои хонаша нав мекард. Охи, рӯзи дуроз дар ҳамун ҷо мешинаи. Ман безор шидум ай мардак. И фикри на бачазантӣ дай, на фикри хонаш дай, на фикри як коруборш дай. Эмо ҳавли табуру хурди дили ҷигарма. Хурди диҷгама, дига гап намедона. Хурди диҷгама хубр мекунам. Ра ҷо кор ка, охи мешини ҳамҷа рӯзи дуроз. Як хабара мегирам, кит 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 кит, ба дили хуш кор кардеса. Ту мардак наши, ки як ҷо хоната я мехчара кунӣ, як устогӣ кунӣ, як соз кунӣ. Кори мардакида чӣ кор дори? Кортаки ай, барои худо, дили ҷигарма хурди. Ҷору бибин, дар хона ин ҳатто ҷоруб ёфта намеша. Ҳамин ҷорубам соз намекуна. Ира биху, ҷоруб бибин, ай худам да калона. Ман ба ҳамин ҳавлӣ биём, безор шудам ай ҳамин зиндагӣ. Уф, ира биёхи, саги ин мардака бугӯ, ин мардак намефаҳма. Ин лестницаоша ақаллан ҳамина соз намекуна. Ира би, ман девона шудам. Ҳатто ин мардаки, мардакҳои дига мераванд, кор мекунанд, хона мекунанд, дар мекунанд. Бачаи отат мебара, духтардор ба и духтари зоидагӣ э дар номот мон бурм. Парвардгор намегири, аз сагиш кунӣ, сараш бутеми адиро да бигарда. Охи, гишна набошӣ, ташна набошӣ, озунук та намегири. Адам хурди ма тоба кадими. Хубр мекунӣ, манам хеле мегум. Чӣ мегӣ? Ман безорам ай ҳамин хонавода, ту фаҳмидӣ? Безори, бибура, бура, зампур бо мея тайдигаш медироя. Ягон каса дар кулбаи вайрона намегирад зан. Кулбаи вайрона одамо дар тай капаи хаси зиндагӣ доранд. Ҳамун капаи хаса, ҳамин кулбаи вайрона соза. Хона дара. Бо мегам меҷака, бо мегам меҷака, гавзани шаби. Рост мегум, бира ҷо кор кохи. Фақат чӣ хели калин меёри дар иҷа? Фақат чӣ хели калин меёри? Бача ки калон ши, худаш бия хонаша, хонавдарша сифет куна, худаш кор куна, бия буга маро ота дом те, ма зан мегирам. Моро отомон вақт зан надод. Аммо бача ата ёд мегира. Ата ки кор кард, бача мекуна. Илтимос, ҳавли табру хаб кард. Бача калон шид, бача сини ота мерава. Алло, салом алейкум, акаҷон. Акай Довудҷон, сози, тинҷи, коракот хуба? Мезанаи. Гӯш кун. Не, занак аҷаки деса, аҳамият нати, акай Довудҷон. Корот хуба, зиндагиёт хуба? Роша занг. Акаҷон, як хизмат намекунӣ? Дар хоки пот бумбурум. Як бор давида када хонаи ма биё. Давида. Илтимос, сад ҳазорон бор бахшиш. Илтимос, акаҷон. Хоб. Майли, ман жда дорум. Нашаби бо меҳмон даъват дора, изона кашида. Меҳмон атои хитай, кори хита ку. Меҳмон омада хона отову чайтони мехӯра. Фаҳмидӣ? Меҳмон омад, ризқи шайқафош меда. Ризқи меҳмон азалия. Я меҳмон дар ҷими шарманда мешон, мега мардак дар хона дар парш вайрон. Дар накард бумбурум. Парвардигор ҳеҷ кара ба зани бад гирифтор накард. Вақте ба зани бад гирифторут кард, ана зани бадуша намеяй. Ман намедонам, дар зимистон бассейнда бупарам, намедонам, бирам қай моҳиё зиндагӣ кунам, қай крокодило чо бирам. Айдаи занак, вой, ай дасти занак. Дига па ман бугум. Худо ҳеҷ каса ба шун нокора гирифтор накунад. Бачао, тадмра духтар доре. Ира оташа, ира решаша ёфта киштан дар ку. Ира ҳама авлодан ҳамаша ҷамъ мекунад, ҷо гур мекунад зинда ба зинда. Э, худо, тинҷӣ боша. Эй, якам тез мара биё гуфтак. Эй, худоҷон, тинҷӣ боша. Кабинет кабинета ҳуй када парфтеми, чига боша? Ин акай Довудам омад. Акаҷон, биё. Ё бисмилла. Акай Довудҷон, чӣ саломатӣ, хуб, фарзандако, аҳли байт? Ала хонаша, акаҷон, ҳама роҳ, ҳама тоғорӣ. Кабинет кабинета фарида. Ман мефаҳмам. Ҳазор раҳмат барои эҳтиромат, акаҷон. Ман шуморо ҳамчун падар эҳтиром мекунам. Ман гуфтам, ки биёӣ, як хизмата кай бипурсам, то я бира обед кунӣ, ба бира инҷо хона. Чӣ хизмат буд? Акаҷон, ҳозирам трудовой кадестей? Кадестей? Қанд табза, ака. Гӯш ка, акаҷон, ҳами як занг гирифтам, рӯз то бега ҳамеҷака. Мешнавам, мешнавам, ҳар рӯз ҳам бегаҳо овозаш мерава. Овозош мерава. Ина диди, дар маҳалла шарманда шудем. Гӯш ка, ака, чинон меҷака ку, хаб мекунам. Бегум, акаҷони ман, дар хоки пот бумбурум, трудовой кадесте ҳозиям? Медонӣ чӣ кор кунем, ака? Ҳамин занак рӯз то бега меҷака, меҷака, ҳамин саг бекор хова. Як трудовой бутикам, сага пенса кунем.